ассалому алайкум ба кулли мардуми тоҷик, ба кулли мардуми ӯзбекзабон. Бародарони азиз, як чиза ба сами ҳар яки шумо бирасонам, то охири видео тамошо кунед. Як бародари мо дар метро Люблино клиникаи хушона кушодагиан, одамо документ доранд надоранд, без очередь занг мезанед, мерен қабултон мекунанд. Ака дар уҷа клиникаи ӯзияи занора мебинанд, стоматологияи бисёр чизо дорад. дӯстони азиз, барои пешравии кори ҳамо бародаро дар мо муроҷиат карданд ки як реклама кунем, ҳамо бародароро дастгирӣ мекунем, клиникашонро нав кушодагиан. Агар мо мардуми ӯзбекзабон, мардуми тоҷик нарем пеши ҳамон бародаро ки мераванд, ҳеҷ вақт мардуми урус ё дигар намераванд. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, биен ҳама касе якдигарро дастгирӣ мекунем. Ин ба он хотир аст ки бисёр балинсоҳо мерен, очередь гирифтан, вақтона мерасад ё намемонад, ё сенаҳошон қиматай. Ин скидка қати фоизи арзон қати иншаалло ки бояд дастгиритон кунад. аллакай клиника шаҳуӣ кардагӣ наҳози ма баъди навори худам мемонам. погиза тамошо кунед ки клиникашон чӣ хелай, чӣ шароит дорад. ҳамаша дӯстони азиз худтон бинед. ҳазор раҳмат. Касе ки мерава айноми канали Раҳим Продакшн гап мезана, скидкаи бо беҳтару беҳтар дорад. дӯстони азиз, фақат худованд аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, бародарони азиз, ки худованд ҳеҷ вақт хортон накунад. ҳама вақт дар хизмати якдигар бошем. касоне ки метавонанд марҳамат биравад. марҳамат, далши ролика тамошо мекунем. алейкум халқи муҳоҷир, мо дар шаҳри Москва ба наздикӣ дар пеши метро Люблино клиникаи шахсии худмонро кушодем ба халқи тоҷик, ӯзбек, қирғиз барои иммигрантҳо бе документ қабул кардан мегӯянд. дар инҷа ҳама духтуро ҳаст. ҳозир диринша мебинед чӣ хеле клинико кабинетҳо ҳаста, ҳамаша мебинед. ҳозир дирин медроем, диринша ҳозир мебинед чӣ хеле кабинетҳо ҳаст, кадом духтуро ҳаст. ина регистратура, инҷа ба духтуро мешинад, духтаро мешинад, шуморо вақте ки медроем қабул мекунад, кадом духтур дар кор мебара. ҳуҷраи якум, инҷа приёмный, кабинети приёмный, эда администрация. дар клиникаи мо стоматолог, терапевт, уролог, хирург, невролог, травматолог, лаборатория, массаж, ҳама духтуро ҳаст. хулос калом аз соати 9 то 8 шаба кор мекунем. нав кушодем, ба скидка қабул мекунем. мо дар хизматем. дар клиникаи мо терапевт, хирург, стоматолог, уролог, невролог, гинеколог аз ин аппаратури ӯзӣ аст. ҳомиладорро ӯзӣ мекунад, ҳама органҳои даруна ӯзӣ карда, ташхис монда, лечения мекунем. ина кабинети стоматология, стоматологам кор кардааста. стоматология, стоматологам 24 соат кор мекунад. ина регистратсияи мо, инҷа бо духтаро мешинад, шуморо қабул мекунад, кадом духтуро дар кора мепурсен, мебарад пеши духтур. ина эл клиника, эмблемаи мо эл клиника барои шумо хизмат дем. дӯстони азиз, дидем чӣ хел шароитҳо дорад. касоне ки метавонанд документ ягончи надоранд, бе проблема бираванд. мисол чӣ проблемае доранд, оилаҳошон дар ҳамин ҷай баранд, бо забони худмон қатӣ гап мезананд, дастгирии худ мекунанд. худо нигаҳбонтон. таъдан номерои боваришон мондагӣ барои тамос. хайр дӯстони азиз.